Дӯстои азизам ки бошед, дуруду эҳтиромот ба тамоми мардуми азиз, ки маро мебинанд, пайгирӣ мекунанд, дастгирӣ мекунанд, поделить мекунанд ва фикру назари солими худшона зери ин наворҳо менависанд. Умедворам, ки якояки шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед. Алайкум салом, дӯстои азизам. Имрӯз номи мавзӯъмона «Худо гунаҳгор мондем» ё гуноҳи айби Худо. Яъне ки дар ин масъала мехостем ки, сипос, сипос, бисёр сипос, хуб аст, дар ҳамин масъала суҳбат кунем. Ана якҷоягӣ ва шумо фикру назаротона зери коммент метавонед, зери навор бинависед. Айби Худо, Худо гунаҳгор, тақдир, насиб, бигем ки Худоро бовар надорӣ, ира Худо ба сари мардум овардааст, Худо ира хостааст, дар сари мардум шидааст. Яъне ки ба ҳамин шиёрҳо, ба ҳамин суханҳо бисёр, бигем ки мардуми Тоҷикистони мо, бигем, худошон худошона ё худошон дигар каса, ба ҳамин суханҳо, бигем ки тасалле медиҳанд, яъне ором мекунанд. Шукр гӯ, аз и бад нашидааст, аз Худо зур нестӣ, ҳар чизе аз Худо дар мо раво дидааст, ин тақдири Худованд аст, ин аз ҷониби Худованд аст. Ҳар як мусибат дар Тоҷикистон мешава, гунаҳгор Худо ҳаст. Яъне ки аввалин ҷода гунаҳгор мекунанд худи мардум, Худоро гунаҳгор мекунанд дар хатогии худшон ё дар хатогии Эмомалӣ Раҳмон. Дар ҳар чизе ҳаст, мардуми мо фақат Худоро гунаҳгор мекунанд, халос. Дар ҷиноятҳо, дар камбудиҳо, дар офатҳо ва ғайраҳо Худо гунаҳгор аст. Дар пешравиҳо Худо фаромӯш мешавад. Шукронаи Пешвои муаззам, Пешвои миллат шукрона мекунем. Бо дастури ҳидоятҳои Пешвои муаззами миллат, бигем ки пешравиҳо шида истодааст. Ман фикр мекунам, дӯстои азизам, хафа нашен, шуморо Худо задагӣ аст, бовар кунед. Аз ин дигар зиёд Худо ҳами ҳар кишвареро ки ҳами аҳволда ҳаст, чи Афғонистон боша, чи Тоҷикистон боша, фарқ надорад, ҳамин мардумаку Худо задагӣ аст. Медонед барои чӣ? Барои он ки 24 соат дар тамоми ҷиноятҳо Худоро гунаҳгор мекунанд, Худоро айбдор мекунанд ва аз номи Худо пул металбанд. Сарбаландона аз номи Худо доимо чӣ кор мекунанд? Ино пул металбанд. Албатта ки бозам дар ҳамин ҷой дидем, ҷои селзадагӣ, бозам як гадогери дигар, бигем ки рақамҳои карта мондагӣ дар зери наворҳо, боз ҳам аз мардуми муҳоҷир, аз, бигем ки, аз мардуми дарбадар, аз мардуми хокбасар, бигем ки аз номи Худо, албатта ки боз ҳам дар инҷа боз ҳам Худоро пеш кардагӣ ҳастанд. Аввалин ҷода, бигем, ба номи Худо ва бахшанда меҳрубон боз сар мекунанд. Мо ҳамамон муъминем, мусалмонем, ба хости Худо, яъне дар ин офатҳое ки Худо овард болои сари мардум, ва аз шумо хоҳиш мекунем ба хотири Худо. Аслан ман мантиқои гапҳои амира намефаҳмам. Худо хост и хонара, ира хонаш вайрон шава, боз ба хотири Худо бояд пул ҷамъ кунанд. Ва хонаи ӯра соз кунанд. Вақте ки чизеро, ки Худо хостагӣ аст, ту куҷо мераи, соз мекунӣ? Ӯ чизи худохостагӣ аст. Як мантиқи суханҳотона шумо биред. Вақте мегӯем, ба хости Худо шидааст, дигар аз Парвардигор зур касе нест. Дигар инами офат омад ва дигар ба хости Худо инами шидааст. Пас и хости Худо аст, чӣ ба ман пул партом, ира соз кунам? Барои чӣ ман дар пул партом, соз кунам? Яъне айби Худо, ба хоҳиши Худо, ба фармоиши Худо. Ино мантиқи сухани худшона намедонанд, ки дар кадом масъала суҳбат доранд ва чӣ бояд карда шава ва чӣ бояд гуфта шава. Ино воқеан и бигем, ки мантиқи сухани худошона дар асл намедонанд, ки ино чӣ гуфта истоданд. Ба хости Худо дигар офати табиӣ пеши раҳира касе гирифта наметавона, он чизе ки Худо хост. Аммо ба хотири Худо пул битен, ки то ки мо хонаеро соз кунем. Хонаи ӯро ба хости Худо вайрон шидагӣ аст. Ман агар дар уҷа пул битам, пас ман зидди хости Худоҳо мебуром, яъне ки хости Худоро зиддаш мебуром. Худо хост, Худо хонаи ӯро вайрон кард ва ман пул дода хонаи ӯро соз кардастам. Яъне ки ман дар инҷа гуфта истодам, ки э Худо, ту ошибка кардӣ, ту чӣ ба хости хонаиро вайрон кунӣ? Ман ира соз мекунем, ина пулша дода. Ин ҳами хел, бигем, ки як суханҳои бемантиқ, бемазмун ино, бигем, ки чӣ кор мекунанд, истифода мебаранд. Ҳоли гадогерҳои ба ном як бизой, ки ҳастанд, дар 9-ми май ҳамаро ов задестанд, ӯ рафта ҷанговарора табрик карда гаштестанд. Ҷанговарора 41, 45 да ҷанг кардагира ту қаҳрамонӣ, ту герой и, ту ӯ як жертва буд, ӯ қаҳрамон набуд, герой набуд. Барои мара ягон герой нест. 41, 45 ширкат кардагиҳо ягонташ герой нестанд. Барои мара ӯ як жертва ҳастанд. Просто амбитсияи Гитлер, амбитсияи, бигем, ки Сталинда гирифтор шидан, яъне ди инсон ҳамун нафсашда инаи ғариб тоҷику узбеку қирғизу қазоқ гирифтор шид, бурданаш пода ворид охтанаш дар майдони ҷанг, ҳамаш мурд, рафт. 10 нафар да як камон додан, киштан ҳамаша. Ура мегуфтан, вперёд, давиди, давиди, надавиди, ай қафот мезаданд. Тамом, бояд ту бихези, бидавӣ. Яъне ки инора дар роли гусфанд истифода бурдагӣ ҳастанд. Ино қаҳрамон нестанд, ино ягон ҷои қаҳрамонӣ надорад, ё я жертва. Мефаҳми, намира рафтан ӯро табрик доштан. Ҳоли ё вақт надоранд, ки ҳоли ё бо план кашидестанд, чӣ хел мо бирем, ин овзадагиёро бо съёмка кунем, бо аз ғарибо пул биталбем. Чандин бор чандин офатҳо омад дар Тоҷикистон. Ҳамин хел аз хатогиҳои Эмомалӣ Раҳмон ин офат омад. Ҳамаи ҳамира қариб мардуми муҳоҷир, мардуми ғариб, бигем, ки пул ҷамъ кардан, пул партофтан. Тамоми беморӣ, ки дар Тоҷикистон мешавад, аз артисташ саркардагӣ то оддитарин инсон, мардуми муҳоҷир пул мепартояд, ӯра мушкилиша ҳал мекунад. Тамоми инсоне, ки қарздор мешавад, тамоми инсон қарздор мешавад, чӣ кор мекунад? Боз карта мемонад, мегӯяд, ки ман ин қадар пул қарздор ҳастам, мара қарз мабитен, ман Тоҷикистон рафта наметавонам. Мебирояд, улуҷак мекашанд, гиря мекунад. Бозам мардуми бечора чӣ кор мекунад? Боз пул мепартояд. Ҳамин тамоми мушкилӣ ва мусибат, чанд қа мурдае, ки дар Россия мешавад, бозам мардуми муҳоҷир: «Эй, рӯз дар сари ҳама ҳаст, биё, давай, пула парто». Бозам мардуми муҳоҷир, бигем, ки солона 1000 мурда аз ҳисоби пули мардуми муҳоҷир меравад. Мефаҳмед? Имрӯз ҳами хатогии Эмомалӣ раст ов задагӣ, бозам аз мардуми муҳоҷир чӣ кор кардистанд? Боз пул талбидистанд, то ки хонаи як кас дигар каса соз кунад. Хоб, чӣ ба мусибат биёя, аз мардум металбед ва як чи обод шава, ӯ дар номи Эмомалӣ сабт мешава, гӯё ки ба ҳамун дастури ҳидоятҳои пешвои муаззами миллатунаму воседа як забра кандестанд, як каналчара кандестанд, як трактор овардиян, қобча қатӣ овардиян, қобчада хок пур карда тал задиян лави забрда, ки ов нашува. Хока гирифтан, қобча кардан, дар ҳамн ҷош тал задан. Ина дар ахбор новости ё ба дастури ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат чӣ шида истодааст? Яъне поккорӣ, тозакорӣ ва пеши офатҳои Табиӣ нав гирифта истода, хел аст. Яъне ё уже плюс пешвода сразу бигем, ки плюсш мекунем барои пешво. Дастури ҳидояти пешво буд, набоша, ин чизо намешавад. Ҳам хел аст. Ва бигем, тамоми мусибат мешава, ира бори худо мекунед, аз мардуми муҳоҷир пул ҷамъ мекунед. Бозам худо гунаҳгор не, ки ба хотири худо пул битед. Худо гунаҳгор аст, худо офат овард, и ҳамаш хости худо буд, худо хости чиза не, ки боз ба хотири худо пул бите, садақа ки, хайр ки, то ки дар ҷаннат барои ту худованд ба дар ӯ дунё, бигем, ки аҷр бита, савоб бита. Барои чӣ? Барое ки ту хайр кардӣ, савоб аз куҷо мегирен? И гапоро аз куҷо мегирен? Ира чизе ки худо хостагӣ чиза ман чӣ хел пул битам буд? Яъне ман против и хости худо рафта истодам. Худо вайрон кард, ман сохта истодам. Худо вайрон мекунад, ман месозам. Худо вайрон мекунад, ман месозам. Пас ман против и худо ҳаракат кардистам, корҳои кардагии худоро ман соз кардистам. Ё нодуруст аст фикри ман? Ман шахсан ҳам хел фикр мекунам: чизе ки худованд хоста боша, чизе ки ба ҳамон ғазаби худо гирифтор шидааст, ман бирам ӯро рост кунам, ман против худо рафтаистам. Ё нодуруст аст? Манам мехоҳам қатъиян милло камтара мегуфтиам, гапо разбор кунам. Бовар кунед, ман бисёр саволҳо дорам болои сари милло. Тамоми нами гапҳошонда ман бисёр саволҳо дорам. Ёда як бор меомадан, як бор қатима як суҳбат мекардан, ма ора як бор гуфти ҳам гапо як саволҷавоб мекардам қатъиёшон. Ман мехостам ҷавоб бигирам дар бисёр ҳамаи гапҳошон. Иш против и иша, и гапш против и дигар гапша, дигар гапш против и дигар гапша. Ҳозир миллоҳо замок задагиян, ҳам даҳана, ҳам куна замок задагӣ, хапан. Эмомалӣ то фас нага намеброяд. Ҳоли придумать кардестанд дар бораи и оята, ҳадисҳо, дар бораи и чапашидани кӯҳҳо, дар бораи намедонам, дар ҳамин хел тагои об мондани ягон минтақаҳо дар замони пайғамбар. Бигем, ҳоли ина придумать кардестанд, ҳоли аяла ҳоли придумать кардестанд, ки чӣ гуфта биброянд, мардум да сар кунанд. Бигем, ки ҳамон қиссара аз чӣ сар кунанд, аз чӣ сар кунанд? Ҳозир миллогерҳои мо шиштагӣ придумать кардестанд. Ҳозир фармон додагиянд, ки биёвен дастрочна ягон чи. Ё Қуръон кофтестанд. Ҳозир аз куҷо бигирем? Оя кофтестанд, ҳадис кофтестанд. Аз куҷо бигирем? Аз кадом мусибат бигирем, суҳбат кунем болои сари мардум, ин мардума ором кунем, боз ин мардума фан кунем ба номи худо? Биромада соф намуд дизди, соф намуд. Бигем, ки чор ахмақ ба ном блогер уже биромадагӣ хонаҳои чапашдагиро навор кардестанд, монда истоданд, боз аз мардум талбидестанд: «Э, мусалмон, ту мусалмон ҳасти, конце концов, блядь, Эмомалиро бугӯ, самолётча фурӯша дар 100 миллион доллар, биёяд дар 100 миллион доллар, ин мардума мусибатиш ҳал мешавад, ин ҳамин мушкили ҳамин мардум, ҳамин мусибатзадаора мушкилиш ҳал мешавад. Бара фурӯша самолёта, нахрен, ӯ кайф куна, ӯ катайча куна. Шумо тамоми дарду ғамтона дар болои сари муҳоҷир партоед. Кадоме оператсия шава, илтимос, муҳоҷиро ёрдам кунед. Кадоме намедонем, илтимос, муҳоҷиро ёрдам кунед. Илтимос, ман қарздор шидам, муҳоҷиро ёрдам кунед. Муҳоҷиро, ман хона хариданим, ёрдам кунед. Муҳоҷиро, илтимос, ёрдам кунед». Е, бача, камтарак шармам бидоред. И як камбағал бечора дар дуруни вагон хов аст. Як шарма ҳаёам дар талбидан бидагӣ ҷугӣ ҷугӣ аст, аз хонаи камбағал нон наметалба. Леки шумо кастум бурук, туфлиётон ялтас кардагӣ, аз вагон хов рафтагӣ, муҳоҷир пул пурсидестен. Шумо эй, чӣ намуд гадоӣ аст аз шумо? Чӣ намуд? Она хисрбачаи Эмомалӣ буд, ки буд, биромад, Асадулло буд, банкда гуфт, ҳамин бо я тай дигаш буд: «Шумо доимо ҳам муҳоҷироро мегӯед. Муҳоҷиро чӣ кор кардааст? Муҳоҷиро, муҳоҷиро ай пай шиками хичонанд. Муҳоҷиро ягон фоида надорад дар Тоҷикистон. Доимо шумо пули муҳоҷир мегӯед», гуфт ку, биромад. Ана биброена намуро ай гиребонаш бихапед, бигӯян ки мо пули муҳоҷир намегем, биё иҷа ана ки пула биёр, рост кунем иҷара. Биёр, бугу, пула рост кунем. Пули муҳоҷир дар ҳеҷ чӣ намешава, гуфтем ку, ӯ қадар катагӣ кардем ку. Тогда биёрана ки пула, бугу, талаб ку ура, пула биги, биё, бугу, давай соз кунем иҷара. Хелас як депутатат биромад гап зад, як вазират биромад гап зад, кӣ биромад гап зад дар ҳамин масъала? Чор почалуч биромадагӣ ҳамуам боша, вале худоро гунаҳгор доранд. Офатҳои табиӣ, шумо зидди худоед, шумо аз худо зуред, и худо карди кора. Мефаҳмӣ, намира худо гунаҳгор аст. Лекин мо 1 миллион бор гуфтем, тоза кардан, дайраҳоро шинондан, кандан чиқир тарафи ҳамун қишлоқу дигар ҷо меомадагиро кандан дар васеъ кардан дар кор, бетонировать кардан дар кор аст. Яъне ӯро полный рост мустаҳкам кардан дар кор аст, ки то ки ҳамун ов ки омад, бишина. Эмомалӣ одихиш кардестай, пулора кайфиш кардестай, самолёт харидестай, набераша ҷейбони набераша бибин, калитои мошина бибин, 500-та калити мошин дар уҷа мондагиай, долларора бибин тапидагӣ дар уҷа. Шумо тақдири насиб мегин, дизд дар пештон истодагӣ, шумо тақдир насиб мегин. Иҷа гунаҳгор тақдир насиб ая, азал тақдир насиб. Иҷа Эмомалӣ гуноҳ надора, пулора дуздидагӣ айб надоранд ино. И чӣ кор карда метавона? Ай дасташ чӣ меоя, бигем, биромада бинависе? Бо зери коммент як гурӯш навиштааст, ки дар он наворои пештарам, ки қалиқ, ту ватан надорӣ, ту дар Тоҷикистон гап наза, мо худмон медонем чӣ кор кунем. Чӣ кор кардем хитон дониста? Тайём монден, рафтен. Мегум ку, рӯз гина буд, мутахассиси ҳамин соҳа биромад, гуфт, колодец о заглушить кардагиай, гуфт, ов намерава. Онамо овое ки мебинен истодааст, намерава. Колодец о заглушить чидаги ҳастанд, дом сохтагӣ, кандагӣ ҳастанд, бетонировать кардагиан колодец а, намерава ягон ҷо ов. Ов ҳеҷ ҷо намерава, местам онҷо. Мо аз мусибат гап мезанем, мо мегем, ки айб дорад дар ин чиз. Мо гунаҳгора мегем, ки фалонӣ одам гуноҳ дорад, накард, дизди давлата, хароб кард ин ватана, бур дар ҳаму ай Данғара батар кард Душанбера аҳволша. Мефаҳме, намира? Душанбера аз Данғара аҳволша бад кард. Ягон кор беғарз аз дуздӣ кардагӣ нест. Фақат барои шумо наврӯзӣ организовать кардагиай, намедонам, рақсу бозӣ организовать кардагиай, чор та дигар намо дарахти, чор намо алафи дига мешнонанд шумо баҳорда. Э, ободира бибин, ободира бибин. Халос, шумо инаме қадар чидагӣ, ин ҷои омада расидагитон инамиҷа аст. Вақти мо гап занем, мо ҳаққи гап задан надорем. Ҳамин хел аст. Ту қалиқ ҳаққи гап задан надорӣ дар Тоҷикистон. Иҷа Тоҷикистон ай. Охи, ту тупой ақл надошта бошӣ, ту вори тоҷик ки биромада ҳаққи миллату ватанта талаб накунӣ, чӣ кор кунам баъд ма? Дар уҷа мо ҳам зиндагӣ дорем, тайёр мондестем ба баробари шумо. Нами қасол шумо да бовар кардем, хаб кардем, даҳанмона пӯшидем, омадем, гап назадем. Нами қасол мо гап назадем, хаб кардем, омадем, гуфтем, хай, майли. То инами қасол шумо барои мо ҳаққи гап задан надодем, гуфтем, хаб ку, хаб ку, узбак, хаб ку, қалақ, ҳаққи гап задан надорӣ, мо худмон медонем чӣ кор мекунем. Риден ватана ба баробари шумо, дар ридагии шумо мо дагии шумо ғутида рафтестем. Мо ҳолиам хаб кунем, бибироем, дар тори сармон биринем, хаб кунем ё бигирем, бисозем ватана, мо хаб кунем, зиндагӣ кунем. Ина. Келини Раҳмонов буромадагӣ, фата пӯшидагӣ, гуфти ҳам гапо, рақс бозӣ дар зери коммент. Иёро чай, ёро бара ма ай блок кадара зайба чидагим. Ба худо қасам, ма ай блок кадани ҳамё ку зайба чи очаҷони ёро ба ай киҷо мебирояд, мея намедонам. Е бача, ма агар ҳамиҷа 30 чанд ҳазор обуна дошта бошам, я 60 ҳазори дигара ку блок кардагием, я баробар зиёд блок кардагием. Намедонем, ё чағаро ай киҷо меянд. И валад аз ино, и каниззодаҳо аз киҷо пайдо мешаванд? Омадан мегиранд, она ёро бара блокш мекунӣ, бо пайдо мешавад, блокш мекунӣ, бо пайдо мешавад. И каниззодаҳо аз киҷо меянд, намефаҳмам. Ай ёра 60 ҳазор блок кардагим аз каниззодаҳо, мефаҳмӣ? Намира даже зиёд шояд. Агар ки ман ӯра мемондум, ама каниззодаҳоро иҷа, шояд ки аз ма ҳамин аз 100 ҳазорам бигем ки обунаҳо зиёд мешидан мерафтан иҷада. Леки ман каниззодаҳоро ҳамаша блок карда мепартом. Ина бо буромадааст як каниззодаи дига. Хоб, иша мегирем, блокш мекунем, мерава, тамом. Мефаҳмӣ, намира? Барои ҳамин, дӯстои азизам, ҳамватанҳои гиромем, бас кунем, бовар накунен. Ино худобоз ҳастанд, худобоз ҳастанд, пайғамбарбоз ҳастанд. Ино худо пайғамбара бозӣ медронанд, то ки шикамҳои хичона сер кунанд, то ки мушкилии хичона ҳал кунанд, то ки бигӯям ки Эмомалирара жопаша защита кунанд. Ино худобоз ҳастанд, ино динбоз ҳастанд, ино пайғамбарбоз ҳастанд, мусалмон нестанд. Ино мусалмон нестанд. Ино бовар ки ку аз яҳуд агар бад набошанд, дар рӯи ма туф кунед. Любой таш, любой тае ки даъво аз дин мекунад, аз яҳуд дар и дин бештар хиёнат накарда боша, чизе мегем, бигем. Мефаҳмем? Дар тамоми гуфти ҳамун гапо, ҳамун манфиатҳои шахсии худ, бигем ки дин истифода бурдагӣ ҳастанд. Ота бобоошон ку дина истифода бурдан, хӯрдан, таҷовуз кардан. Бовар ки чандто духтарора дар номусаш расидан, чандто гарем кардан, ягон ҷо кор накарда ку аз номи дин кайф карда, сечор занира тапида гашта, хӯрда, бо хоно, бо беҳтарин, бо халқи оддира ғулом кардан, аз номи дин хизматгори худшон кардан. Мефаҳме, намира? Ғулом кардан, хизматгор кардан. Ятай дигаш дар наму дар Девчишма аст. Бовар ки тамоми қаллаға ғулом кардагӣ аст аз номи дин, ки мега мо пиртонам. Ту чӣ хели пири маи? Ту чӣ хели пири? Ту кадом функсияра иҷро мекунӣ дар зиндагит? Бобо тай ту кадом функсия иҷро кардан омадан? Нахрена мо туда просто так доля метем, гӯсфанд метем, гов метем, замин ташидгор мекунем? Чӣ кор мекунӣ ту? Мода мора биҳишт мебарӣ? Ма гузаштам, турам биҳишт барид. Кӣ ту? Мефаҳмӣ, намира? Инами тари муллоҳову эшоно, эшони намедонам самолёт, эшони вертолёт, эшони танка, эшони пушка, эшони вертушка, эшони картушка, дунёра инам тари эшону мақсум гирифтагӣ буданд. Инами мардум бечора дар хизмати ӯ, ғуломи ӯ аст, ғулом. Мефаҳмӣ, намира? Мардум ғуломи ӯ ҳастанд, мардума ғулом кардагӣ ҳастанд аз номи худо, пайғамбар, аз номи дин. Ино динбоз ҳастанд, бовар накунен инода. Худо ҳар як инсон худаш прямой бояд связаться кунад, посредник дар кор нест. Лично ман агар худомда дар корам, мада посредник дар кор нест, мада ёрдамчӣ дар кор нест. Мефаҳме, намира? Ино барои чӣ хел шуморо ино мегиранд, нам хел бигем ки ба як рӯшани бояд мешавад, ба як дараҷаи ғуломӣ меёра, мерасона шуморо аз номи дин. Имрӯзам Инами бигем, ки аз номи дин 32 сол мешава, Эмомалира тамоми мусибати мардуме, ки дар гардани Эмомалӣ аст, соқит кардагӣ ҳастанд. Аз номи дин аст, аз номи дин пула бте, пула ҷамъ ки, фалонира биёр, мурдаша бар, хонаша бисоз, худо офата овард, ба номи худо ёрдамаш ки. Мефаҳме, намира? Не ки агар ки да ҷо гарчи я туалет рост шава, агар дар уҷа бо дастури ҳидоятҳои пешвои миллат чид. Ин пешвои миллат иҷа ко ҳидоят кард. Пешвои миллат боре ҳамо надидем, ки шукронаи худо, ки инами чизо шид, гуфтагӣ гапҳо боша. Не ки тамоми мусибата дар калаи худо зада, тамоми мусибата ов зад, сел зад, борон зад, бозоро дар гирифт. Камази Эмомалӣ Раҳмон дар ҷои 30 тонна 60 тонна бор карда, прицеп қати аз кӯло бӯй хӯрд омад, ним барбар хонаро вайрон кард, кушт мардума, техникара полный. Хестан, гуфтанд: «Худо хост ира, ира худо хоста истодааст». 30 миллион, 3 миллион ғулом аст, ира худо хоста истодааст, и ба хости худо мешава. Эмомалӣ света дар Афғонистон мефурӯшад, мезана миллиона, свет нест. Шукрона кунен, шукронаи парвардигор кунен, и давлатмона тинҷиша бинен, ободиша бинен. А шумо ҷанг мехоҳен, хоинои миллат, шумо ҷанг мехоҳен. Шумо 32 сол чӣ кор кардестен ба ин миллат ҷанг накарда? Шумо чӣ кор кардестен ба ин миллат ҷанг накарда? Миллата кишта истодем, молша фурӯхта истодем, заминша кашиден гирифтен, ҳақша кашиден гирифтен, светша кашиден гирифтен, отопление ша ай дасташ кашиден гирифтен, наметени мардума, кони кумрошона кашиден гирифтен. Мардум дар зимистон аз хунукиву аз угари кимир мурда истодааст, дар тобистон дар стройка ву дар дигар ҷо мурда истодааст, баҳорда ов омада. Шумо ҷанг накарда қатъии мардум 32 сол чӣ кор кардестен, шумо ҳукуматиё? Шумо 32 сол аз ҷанг доред, шумо 32 сол аст қатл мекунед. Аммо миллоҳот лата бастагӣ дар сараш, кокулои тай манаш мондагӣ, ба ном риш мебироя, мега, ки тақдири худо аст. Худоро гунаҳгор доранд. Дар иҷа Эмомалӣ 32 сол ба ин мардум ҷанг эълон кардагӣ, кишта истодааст. Худо гунаҳгор аст, айби худо аст. Шумо худоро бовар намекунед, шумо имон надорем ба худо. Мефаҳмӣ, намирам? Ҳамин ҳолатҳое ки шидагӣ аст, агар ҳамин хости худо боша, ҳамун камазе ки агар унамун тоннае ки 30 тонна лозим буд, дар уҷа 60 тонна бор зада буданд дар у камаз, ҳола аҳволаш дар иҷо омад зад. Агар ҳамин корое ки дайраҳоро тоза накардан, ин колодец ола заглушить кардан, ов хес рафт, агар ҳамин кори худо боша, ман дар ӯ худо эмон надорам. Ин кори худо нест, ӯ худои сохтагии шумо аст. Дар сари мардум дохта истоден худои бофтагитона. Худоира хостагӣ нест, худо тура ақл додагӣ аст. Аввал, аввалин чизе ки ями тира ақл дод, чашм дод, гӯш дод. Бибин, биомӯз, кор ки, зиндагӣ кардестӣ. Саг саг аст, барои шикамша дар замин мондан таги пош аввал тоза мекунад, пош қати ки ҳамҷо ягон сӯзан, ягон чиз набоша, дар шикамаш бидроя, ябор мебина, соб-соб мекунад, баъд шикамша мемона. Ту ки чени як саг ки ақл надошта бошӣ, баъд бихези, фақат худо гунаҳгор. Худо задагӣ аст шуморо, худо. Барои чӣ? Инами ошибка и миллаҳотоне ки рӯзи дуроз худоро гунаҳгор мекунанд дар тамоми мусибат. Тоҷика ғулом кардан, бечора мардуми Тоҷикистона 3 миллион ғулом шид. Дар дарни стройка урусо зада кишта истодан, пиёно зада кишта истодан. Бечоро аз маҷбурӣ дар тай марг мераванд, кор мекунанд. Ира тақдираш буд, чида будайда, худо ҳам нақшакаш дар пешониш навиштагӣ будай, ҳамиқа умр доштааст, тамом дигар. Я ҳами будааст умри и тоҷик. Худо гунаҳгор аст дар иҷа, худо ҳамиқа навишта будида. Гуфт, дар иҷа таваллуд мешавад, дар Москва скихендо ё кало ё нав пиёно тра меқапан, корчашаб мекунанд, мекишананд. И дар пешониш ҳами навиштагӣ будааст тоҷика. Бозам худоро гунаҳгор мекунанд. Мефаҳмӣ, намера? Э, биё, братишка, мара намегӣ, мефаҳмӣ? Намира, ма бовар кай, блок кадар аз айба чидагим, бешӯхӣ. Ма модератор надорум, як кадоме ҳастай модератор ҳамиҷа, дига дар зиндагӣ шу ҳамиҷа намедроя. Ма ҳами ай блок кардани ҳамиё ку заибат шидагим, бовар мекунед? Рӯзе нест, ки ма 10-та, 15-та ҳамира блок накунам. Медорам, комментарияда ку навиштагӣ аст, ҳамаша блок да мепартом, даф мешаванд. Бо пагашта бо меброям, онай ёровара ку ами тандир задагӣ, намо чи буромадагӣ мегӯянд ку, унам тарияне пиқ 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 буромадан мегира. И тамом намешава. Ба фикр ман, 10 миллиони ҳами Тоҷикистонам, ба фикр ман, 10 миллион аҳолӣ дора. Агар 10 миллион ҳамиҷа блок кунам, бо меброян ё мардо, мефаҳмед? Барои ҳамин, дӯстои азизам, ҳамватанои гиромӣ, натем пул. Ман аз шумо мегӯм, агар ки дар ҳамин ситуация очай ма боша, агар дар ҳамуҷа мондагӣ боша, натем пул. Очаи маро ов зада боша, дар берун монда боша, натен пул, натен. Эмомалӣ самолётша фурӯша, набера Эмомалӣ мошинои нав, миллион миллион доллараша, 100 0-у 200 000 доллара мошино дора ку, фурӯша, биёра. Ин масъулияти Эмомалӣ аст, хатогии Эмомалӣ аст. Фурӯша, биёра, мардума хонаша восстановить кана бута. Натен, биброя, на Эмомалӣ талаб кунам. Бибин, як блогера бибин, ки дар ҳукумат муроҷиат карда миқа вақт. Як донаиша дидем, ки рафта навор карда: «Эй ҳукумат, эй ҳукуматиё, шуморо масъулияттон на чиз аст. Шумо байнами рӯз дар кор ҳастен, сари мардум рӯзи хишӣ кайф сафода ҳастен. Биёен ку». Диден як блогера дар як мусибати Тоҷикистон омада, бигем, ки ҳамин гапа гуфта боша? Ҳеч ка. Фақат «Мардум, ёрдам кунен, илтимос, хайр кунен, садақа кунен, хос барои Аллоҳ». Оли милош бо ба наздикиҳози буромадаестан, бо монтаж карда мондаестан записора сразу. Як бити Худованд 100 мета, 100 бити миллион мета. Худованд, ваъдаи Худованд аст: агар ту хайр кунӣ, агар ту садақа кунӣ, тура ҷаннат мета, дар уҷа ҳур мета, 72-та ҳур мета, шароби антаҳур мета, кайф сафо, полный рост қаср метад. Қасра дигар гуфти ҳам гапо, этажош боло, дурунша ай тилло, ҳамаи чи ай тилло омода кардаги аст. Дар уҷа ту кайф сафо мекунӣ. Барое ки тиҷа бояд садақа кунӣ, бояд битӣ. Яъне ки ин чизо қати шуморо мафтун мекунанд ва бигем, ки Эмомалиро жопаша халос мекунанд аз мусибат. Шумо хайр мекунед, соз мекунанд, метан, як чордевол, пордевол, як ғиштдевол, як лойдевол мекунанд, метан, бо пага омия бо мегира, мерава. Имрӯз масъулияти Эмомалӣ аст. Эмомалӣ бояд бихеза, боомӯза вазъията, боомӯза. Дар ҳам вазъият уҷа қишлоқ хона намешава, хона дар дигар ҷо қишлоқ созанд, дар ҷои муносиб қишлоқ созанд, мардум аз уҷа букучонанд дар дигар ҷо. То ӯ вақта мардума гостиницаора битан, гостиницада биян, хов раванд мардум. Як беженец ай Африқо аз Тоҷикистон меоя, Олмон ё давлатҳои аврупоӣ меоя, барои ӯра гостиница метанд то қабул кардан, то документош ҳал шидана. Давлат платить мекунад, дар кӯча намона, гостиница снимать мекунад, метад, дар гостиница хов мерай ку. Тоҷикистонӣ аст, ӯ гостиница дар Тоҷикистон қарор дора. Мардума биёра, гостиница бита, дар гостиница хов рава, мардум дам бигиранд, давлат пулша платить куна, мардум хов рава. О, блогер овардан, дар як гостиница ховондан ку. Набираи Раҳмонов блогерро оварда, дар гостиницаи 600 квадратметрӣ хонода меховона. Чӣ ба тоҷик ҳақ надора? Имрӯз мусибат зада сари мардуми Тоҷикистон, чӣ ба ҳақ надора бирава тоҷик дар гостиница хов куна? Давлат пулша биспора, бирава, мардум дар гостиница хов куна, бехона мондагиё. То он вақте барои ӯра ҷои муайянда қишлоқ хона сохта, обод карда, ӯра кӯчондана бояд, мардум бирава, дар гостиница хов куна ва пулша Эмомалӣ Раҳмон қатъи духтара, набера ва қидош, барое ки ҳамон вазифада дига одамо нест. Барои чӣ мегӯм? Биям, биспорам пули гостиницара, мардум зиндагӣ кунад, ки онҳо 100 миллион доллар да самолёта бара фурӯша, биёра, барои мардума хона бисоза, бита. Фаҳмидед, дӯстои азизам? Хулас, ҳамватанҳои бениҳоят гиромӣ ва олиқадрам, ҳамин хати бо Тикток намедуроем. Ма Тикток гуфтиам, гапу суҳбат мекунем, чирақупрақ мекунем. Ҳамин ҷа шуморо ба Худо месупорем ва бигем, ки фикр, назар солимтона зери коммент бинависед. Ғайрат дошта бошед, номус дошта бошед. Агар ягон камбудӣ боша, узр, не ки номус, ғайрат дошта бошед, подписка карда тонен. Агар духотон бираса, подписка кунед. Духовитый бошед. Агар духовитый набошед, шикамдард бошед, агар гуфтиам гапу случайно, подписаться накунед, вообще подписаться накунед, барое ки ин каналда шикамдардо дар кор нест. Ин каналда мардако бояд подписаться кунанд. Достойный мардак, хича ҳурмат мекардагӣ, оилаша, падар модарша ҳурмат мекардагӣ, ватанша эҳтиром мекардагӣ инсон бояд иҷа подписаться кунад. Тари шикамдардо иҷа дар кор нест. Метавонед, ки шикамдардо хитона овора накунед. Саломат бошен ва комментҳои солим бинависен. Кадомед ки дашном, таҳқир, намедонам, як миллатгароӣ, як чиз аст дар иҷа, ма конкрет намегум, ҷошда период блок мере. Як калимаи миллатгароӣ мебинам дар поён, як калимаи таҳқир, дашном мебинам, ма блок мекунам. Ма жалеть намекунам. Агар фарзанди падарам бошӣ, блокат мекунам. Ма дав хеле инсони миллатгарои, хеле чиз дар кор нест. Мо тоҷикистонием. Агар мисли тоҷикистонӣ ва ҳар як тоҷикистониро мисли дигар тоҷикистонӣ, мисли дигар тоҷик ҳурмат, эҳтиром намекунӣ, миллатгароӣ мекунӣ, мада нахрен товори миллатгаро дар кор нест дар каналам. Бира, пошёл ты, до хрена, нахрена шава, иҷа набинамуд миллатгарора. Ва фақат комменти солим дар сари нами масъалаҳо. Ҷои суханом иштибоҳ боша, ҷоиша иштибоҳ бигем, рост боша, рост. Ягон чиз илова карданӣ бошен, илова кунен дар зери ҳамин комменту. Ва пул натен. Ман мегӯм ку, агар модари ман ҳамҷа дар таи об мондагӣ боша, пул натен, натен. Бихеза модари ман, мубориза бара, бихеза майдонда, Эмомалиро истифо буга ё талаб куна: «Эмомалӣ, биё, бисоз битемада, кулба бисоз бите», буга. Халос, тамом, дига ҳамаи чи ҳал мешавад. Зинда бош, ҳамватанам, ҳар ҷое ҳасти ку, саломат, сарбаланд, хонобод бош. Поделиться фаромӯш накун.